салом алейкум подписчикои азизу меҳрубон, апаву хоҳаракон, модарон, ҳамаи шуморо ман ба канал хушомадед мегӯм. умедворам ки ҳамаи шумо сеҳату саломат ҳастед. духтаро хел видеоро сар кардем. ирӯз шумо метавонед видеои ҳар хела тамошо кунед. бигем ки ай суратҳои подписчиком роӣ кардагӣ дар группа сар кардаву то распаковкаву то пельмен тайёр кардану инами чизоро метавонед ки ирӯз дар видео бубинед. видео фикр мекунам ба шумо хела маъқул мешавад. тамошо кунед суратҳои подписчикора. суратҳои подписчикои ман ҳай. иёра ман тайёр кардагӣ нестем, ира подписчикои ман тайёр кардагианд. инам хел байни худ гап мезананд, байни худ инам хел бигем ки ифторошона суратоша мепартоянд. инам хеле хушу хурсандона дар онҷа зиндагӣ кардестиянд бигем мешавад. дар инҷа ҳамаи шумо ман миннатдорам. мо 3000 нафар шидем ирӯз духтаро. ҳамаи шумо зиёд миннатдорам. дар инҷа боша мо ирӯз берун биромадагӣ будем. як магазини тоҷикоро дидем. хай дар онҷа ҳама чизакошона тамошо кардем. хай модарам хеле як кроссовки маъқул шид. нархшам бад набуд, нархш нормальный буд. инами кроссовкиҳо 2000 бигем ки 600 инами футболка хати ҳардуш инам хеле нарх шид. дами 3000 дашида. мода хела маъқул шид. инами чизоро мо гирифтем. баъдан дар инҷа камтарак распаковка дорем. чӣ хеле ки шумо мебинед камтар чизои дар кори хонара гирифтем. чӣ хеле ки шумо медонед ягон распаковкаи мо бе йогурт намешавад. инам хел йогурт, чипси, шакар, шоколада, паста, сметана, маска, ин ҳама барои ҳамин завтраку барои ҳамин чизи бачаҳо не ҳама каса. инам хел хай сметана турга ё лимон дорем дар инҷа. баъдан банан дорем. чӣ хеле ки дидестен банан хаям хел чизое ки кам буд дар хона буд ҳамон чизоро харидем. хай чӣ хеле ки ман гуфта гузашта будам шумода ки мо якбора харид намекунем. ҳар рӯз свежи харид мекунем. ҳар бегаҳ ё ки ҳар рӯз ҳам чизои камбудии хонара харид карда меистем. ихел рафтае якбора бисёр харид намекунем. дар инҷа боша мо зуолаи пельмен гирифтаистем. дар зуолаи пельмени мо ним стакан об, як дона тухм, бигем як намак 2 қошуқча андохтум. бая 3 қошуқ ё 2 қошуқ рӯған андохтум. хамири сахт такак шӯридум. зуола гирифтум охир. инам хали духтаро ай ҳамаи шумо ман миннатдорам. хела миннатдорам ки ирӯз мо духтаро 3000 нафар шидем. як бигем ки як хурсандии беҳтаринае бигем мешавад. ман ният доштум ки ирӯз торт мекунам. ҳарчанд ки кофтум ман аммо креми даркориро наёфтум. барои ҳамин ирӯз ман торт карда натонистум. насиб кардагӣ бошад торти 3000-ра 3000 нафар шидагимона тортча насиб кардагӣ бошад мепазам. дар фикраш ҳастам. анамо крема насиб бошад пагоҳ агар ёбам пагоҳ мепазам. ё ки агар наёбам ами 1-2 рӯзада мепазам. духтаро ждат кунед. як торти хушрӯвак мепазем. бигем ки болошда 3000 менависем ки мо 3000 нафар шидем. ирӯз соати 12:00 мо 3000 нафар шидем абетида. ози ки ман и корора кардестам. пельмен кардам.
берун рафтум, харид кардем, бигем қати подписчикои азизу меҳрубонам дар ватсап гап задем, хела корора анҷом додем. ози шабона ҳай баъди бигем ки ифтор карданай амиҷа ма хостум ки чӣ кунам, видеома монтаж кунам. ҳамиҷа якбора миннатдорима ба шумо бирасонам, барои он ки шумо дастгирӣ кардену анамо комментарияу лайки шумо сабаб шиду мо 3000 нафар шидем. худо хоҳад бо аирам зиёд мешем. шумо дастгирира фаромӯш накунед духтаро, сахттар дастгирӣ мекунем то ин ки мо хела зиёд шавем, 3000 не 30000 шавем, баъдан ба миллионҳо бирасем. орзуи калон дорум духтаро, кӯшиш мекунам, хела планои хуб дорум, бигем ки барномаҳои хуб шуморо интизора. дар фикрам анам ҳар хел барномаҳо ҳаст. дар инҷа чӣ хеле ки шумо диден як зволаи сахтака гирифтум духтаро. ира мемонем камтар дам мегира. то вақте ки и дам мегира мо чӣ мекунем, мо зирбак тайёр мекунем, як шӯрбоча тайёр мекунем. ма анами пилменора дар даруни шӯрбоча меандозам. бо ҳаст вақтҳое ки просто дар об меҷӯшонам. бо мешава ҳолатҳое ки ҳамо пилменора жарид мекунем. шумоам духтаро метавонен ки ё ин ки жарид мекунен, ё ин ки меҷӯшонен просто так. ҳар хел ки шумо дар маъқулан ҳамон хел истифода барен. дар инҷа ман як дона пиёз дорум, як дона сабзӣ дорум, як дона помидор, як дона болгарский, 3 дона картошка, камтарак нахӯд. инем ё қати як бигем ки як шӯрбоча мекунам. дар дарунаш лекин гӯшт намеандозам, барое ки и пилмено худаш сергӯштанд, бисёр гӯшт доранд. ман нахостум ки дар даруни дегам гӯшт бидозам. дар инҷа боша инами хел чӣ мекунам, жарид мекунам ҳамашаву об меандозам. баъд ами пилменора меандозам, пухта мегирам духтаро. осонакай метавонен ки шумоам тайёр кунен барои аҳли оилара. инам хел духтаро, хай видеоя баъзур тамошо кунен. боварӣ дорум ки маъқул мешавад шумода. фикр мекунам то охири видеора гап назанумам мешавад, барои он ки ҳозир ифтор кардам. ирӯз бисёр гаштам, бисёр бефара шудам. бо анами хелам дар фикри шумо ҳастам ки барои шумо як бигем ки ягон видеоя ягон чӣ када мехоҳам вақти шуморо хуш кунам. барои ҳамин видео кардам. видеои ман овоз қатӣ буд. ҳозир дар вақти монтаж кардан чӣ хеле кардам ки ҳамон овозаш чӣ шид. овозаш нест шидак ё ки безеб шидак, чӣ хеле шид ки овоз удалит шидак. барои ҳамин бо маҷбур шудам ки аксар ҳамаи ҳамира озвучка кунам. набошад ами видеоҳома ман қатӣ овоз запис мекунам. инамҷада ман реза кардестам, аз шумо миннатдоригӣ кардестам. дар чанд саволҳои шумо ман ҷавоб додам. дар инҷа афсӯс ки вақти монтажда ҳозир аз сабаби бефара буданам дар вақти монтаж ҳамон овози амира чӣ хеле кардам ки удалит шид овозаш. барои ҳамин ҳозир бо айнав овоз мондестам. баъд дар инҷа барои чӣ як савола ҷавоб дода будам. як хоҳараки мо барои чака пурсида ки чакара чӣ хеле мекунен. чакара ман дорум видеоша духтаро.
ҳар он касоне ки меҳмони нав ҳастен, хуш омаден. Миннатдорум аз шумо ки канали моро интихоб кардена. худи ҳозир дар канали мо ҳастен, видеоро тамошо дорен. Значит видеои мо дар шумо писанд омадагия. анамо подписатсия кунен, хайр лайк монен, комментария кунен, фикрои хушрӯтонро бинависен дар комментария. баъдан ӯ хоҳараки мо барои чака пурсиданда, ман дорум видеои чакакунӣ, чӣ видеое мехоҳен дар канали ман ёфта метонен ки бидроен тамошо кунен. ман ҳар рӯз якта видео партофтесам. вақтоеш буд ки ман дутаиро мепартофтум дар як рӯз. насиб кардагӣ бошад шумо анамун лайку комментариятона дареғ надорен, мешавад рӯзое ки ман дута видеоро мепартом. ин ҳама вобаста аз шумо ай духтаро. дастгирии шумо агар ҳамон қадар сахт бошад, ҳамон қадар ман видео тезтарак мекунам, бисёртарак мекунам. чӣ хеле ки анамо дастгирии шумо мода мотиватсия мешававу мо тез видео мекунем. инами ютуб худаш анамитария ки лайку комментарияи шумо роли калон бозӣ мекунад дар намуҷа. ана баъд духтаро барои чака гуфта камтар дига мегзарам. шир мегирем мо ай тоҷико. шири тоза, шири свежия. ман ӯро меорум, меҷӯшонум. чӣ хушрӯвак меҷӯшонум, мемонум шир гарм шавад. баъд камтарак чакаро об карда дар ҳамон шири ширгармо ҳамроҳ мекунам, якҷоя мекунам. баъд дар як ҷои гарм мепечонам. ягон 5 соат меистад. ӯ ки хоб рафта хеле сахтак мешавад. баъд мегирам 1 соати дига дар холодильник мемонам. баъдан дар халта андохта халтаро кашол мекунам. обш ки бирава, ӯ чака тайёр мешавад, худаш сахт мешавад. ана баъди сахт шуданаш ман дар контейнерро мегирам, дар холодильник мемонам. вай чанд қаб омада мерасад. чӣ хеле медонед чака сахт бошад, бо об мекуниша бисёр мешавад. 2-3 қошуқ мегирӣ, об мекунӣ, як дунё чака мешавад. барои ҳамин хай чӣ шумоам тайёр кунен ай ҳамин чака. ӯ чакаи бозорро мегӯян тайёрак мехарен. ӯ тамоман маззаш дигар. ӯ яке худтон тайёр мекунед, ӯ тамоман маззаш дигар. ҳам маззаш дигар, ҳам буш дигар. ӯ аз замин то осмон фарқ мекунад. чакаи худат мекардагӣ, ай чакаи бозор мехаридагӣ хеле фарқият дорад духтаро. баъд барои шир гуфтем ки шири чӣ гуфтем, шири коробкаро гирифта хоб кардем, безеб хоб рафта. может вай чие шири коробка, шири қоқай мумкин охи шири қоқа об карда фурӯхтесиян мумкин. ман ягон бор ай ӯ накардам, лекин ман ҳамин шири свежиро мегирам, чака тайёр мекунам. инам хеле духтаро раҳмати калон хай барои дастгирӣ. хеле хурсанд шудам ки 3000 нафар шудем. торти ваъдагиро мекунам. ҳамин крем шаёвум ҳатман ман ҳамун торти ваъдагиро мекунам духтаро. дар ҷа ина гӯшт реза кардистам духтаро. барои пельмена чӣ печондам. узри зиёд духтаро, бовар куненам қабихфараём. бо инамҷа шитам чӣ кардистам. видео монтаж кардистам барои шумо. овозам камтар хастаи аҳамият натиҳен, чунки ирӯз бисёр берунда гаштем, мо кор доштем, хеле гаштем. баъдан бо камтар харид кардему. баъдан бо омадам пельмен печондум. бигем ки ҳамин одами рамазонӣ чӣ хеле рӯзата мекушоед, дига қувват намекунӣ. барои ҳамин навозибо шитам монтаж кардистам. овозам хастай, барои ҳамин аҳамият натиҳен. дига чӣ мекунам, видеоҳома ҳамин сари вақташ қатъи овоз монум, эҳтиёт мекунам вақти монтаж чӣ нашавад.
ягон хел нашава. Ман ҳар бор видео мекунам, чи овоз ман меабора запис мекунам, и хеле қинам намешава. Ба тайёра кай мегирам мемонам дар ютуб. Ана ҳози ако ки и видео хай тайёраю, маҷбурам ки озвучка кунам. Ина и видеои морам 18 минут буда. Ана ку фикр кунем ки ман 18 минут худам ба худам гап зада меистам дар ҳамиҷа. Музика монам подписчикомда маъқул нест музика. Музика намон, мегӯянд худат гап зан. Хай ина духтаро гап задам, хай бо ягон нафар пайдо нашава, бо ягон гапи пасту баланд буга. Овозам хаста, хай намедунам бози видео чӣ хел мебурояд. хай кӯшиш кардестам ки гап занам дар бораи корам. Хай ина маълумот додам ки ина хеле ози пелмена мепечонем. И чияе киндер гирифта буданд барои духтарман. И пӯчоқи ҳамун киндерае ба ҳамун баридестама. Ба кал қатӣ кунам, агар ба кал чи калони бад буд, барои ҳамин ба кал накардам. Ба кал накардаму ба чӣ кардам? Ба ми бигем ки пӯчоқи киндер қатӣ кардам. Хай тозаҳакай дар инҷа бошад. Хай печондестам, ина инҷа нишон додестам тарзи печонданаша духтаро. Ҳамат метавонен чӣ хеле ки дар суратҳо диден, суратҳои рӯи аввали видео сар шиданда, чӣ хеле ки гуфтам, анаму хӯрокҳое буданд ки подписчикои ман ифторда тайёр кардаги буданд. Анаму группада партофтанд. Ман ҳурмат мекунам, подписчикома ҳурмату иззат мекунам. Чӣ мекунам? Хостам ки ҳунарҳои подписчикома ба шуморо нишон диҳам. Подписчикои нав ё ки тамошобинои нав хостам ки бидонанд ки ман подписчикома ҳурмату иззат мекунам. Инами хел чизои тайёр кардагии уворам гирифтам, ина дар видеом ҷо кардам, мондам. Чӣ хеле ки шумо дидем, мара подписчикомам ҳунарманданд. Ҳамаи занҳои мо ҳунарманданд. Ҳамаи чиро метавонанд. Чӣ хел угрои хушрӯ баридаги буданд ӯ хоҳара ки мо. ҳазор раҳмат, дастатон дарда набинад. Ин қадар ҳаққи ман дуо мекунед, манам дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастам. хеле вай комментариҳои хуб менависен. бениҳоят хурсанд мешавам комментариҳои хуби шуморо мебинам. хурсанд мешавам ки значит як манфиатам расида дар ҳамин шахсиятҳо. ина инҷа чӣ хеле ки шумо диден, ман шӯрбоча кардам. инам хеле обдорак бигем ки пелменҳоро ҷӯшондам мулоимак. инам хел бардоштам бигем ки пелмени мо тайёр шидаг. инам хел ана духтаро зиёд миннатдорам ай ҳамаи шумо. ба ҳамин ман видеоро ба охир мерасонам. хайру хуш мекунам қадитон. то видеои дигари дастгириро фаромӯш накунед духтаро. комментариҳоятонро ман интизор мешавам. ҳатман ҷавоб медиҳам. хай духтаро, ҳамаи шуморо ман дӯст медорам. дар паноҳи худо бошед.